Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Аллоҳи зулҷалол дар сураи Нӯҳ дар атрофи фазилати истиғфор, яъне астағфируллоҳ гуфтан суҳбат мекунад. Аҷоиб ояте ҳаст, ки инсони мусалмон ба шунидани ҳамин ояҳои муборакаи қуръонӣ шавқаш зиёд мешавад, ки доим истиғфор кунад ва аз парвардигораш, аз офаридагораш омӯзиши гуноҳ талаб кунад. Аллоҳ ҷалла шаънуҳу мефармояд: аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим, фақулту астағфиру роббакум иннаҳу кана ғаффора. Худо мегӯяд, ки шумо аз офаридагоратон, аз ман омӯрзиши гуноҳ талаб кунед, ва Худо мегӯяд, ки ман бахшанда ҳастам. Ва дар давоми ҳамин ояи муборакаи қуръонӣ, баъд аз ин ки Худованд гуноҳони бандаҳоша мебахшад, мефармояд, ки истиғфори шумо барои шумо фоидаҳои зиёде меорад, аз ҷумла юрсили ссамаа алайкум мидрора, ман барои шумо борон мефиристам. Агар дар ҳар минтақа ё давлате ки қаҳтӣ омаду борон дар он ҷо наборид бар сабаби гуноҳони мардум, Худо мегӯяд, ки истиғфорро зиёд намоед, ман боронро болои шумо меборонам. Ва юмдидкум биамволин ва банин, ва агар шумо камбағал ҳастед, астағфируллоҳро зиёд такрор кунед, ба ихлос ба Аллоҳ ҷалла шаънуҳу. Ва юмдидкум биамвол, ман барои шумо мол медиҳам. Ва банин, ва агар шумо писар надоред, фарзанд надоред, ман барои шумо писар медиҳам. Ва яҷъал лакум ҷаннатин ва яҷъал лакум анҳора, ва ман барои шумо ҷаннатҳое медиҳам, ки зери онҳо наҳрҳо меравад. Инсонҳои бефарзанд ва бемол ва касоне ки қаҳтӣ болои онҳо омадааст ва касоне ки бори гуноҳ онҳоро вазвинӣ мекунад, ягона роҳи наҷоти инҳо астағфируллоҳ мебошад. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд, ки ман дар як рӯз 70 ва дар ривояти 100 бор астағфируллоҳ мегӯям. Бо вуҷуди он ки Аллоҳ ҷалла шаънуҳу гуноҳони паёмбарро ҳама бахшидааст, ҳама гуноҳони ӯро бахшидааст, лекин Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам пай дар пай ҳама вақт бо истиғфор рӯзи худро ба поён мерасонид. Ҳатто баъзе аз асҳоби паёмбари гиромӣ қадр саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд, ки Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як маҷлиси шиштагиш аз 70 то 100 бор астағфируллоҳ мегуфт. Ва қола саллаллоҳу алайҳи васаллам: ман лазима ал-истиғфор ҷаъала Аллоҳу лаҳу мин кулли ҳаммин фараҷа ва мин кулли диқин махраҷа ва разақаҳу мин ҳайсу ла яҳтасиб. Равоҳу Абу Довуд ан ибни Аббос розияллоҳу анҳума. Паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам در حدیث مبارکشان میفرمایند من لزم الاستغفار، هر کسی که پی در پی بر خود وظیفه میگرداند و هر روز استغفر الله میگوید، جعل الله له من كل هم فرجا، و الله جل شأنه از همه هم و غم دنیا الله جل شأنه برای او آسانی میارد و اونها را گم میکند. و من کل ضیق مخرجا، و هر مشکلاتی که داشته باشد انسانی که استغفر الله را هر روز به ترتیب میگوید، از همه مشکلات دنیا خدا او را بیرون میکند. و رزقه من حیث لا یحتسب، و برای او الله جل شأنه رزق میدهد، از جای رزقش میدهد که اصلا گمان او در اونجا نیست. روایت ابو داود از ابن عباس رضی الله عنهما. بندگان خداوند و امتان حبیب محمد صلی الله علیه و سلم، راه نجات شما، راه این که الله شما را میبخشد، راه این که از قحطی بیبارانی شما را خلاص میکند، راهی که خدا شما را مال میدهد و راهی که شما را الله جل شأنه فرزند میدهد و راهی که الله جل شأنه شما را جنات النعیم نصیب میکند، راهی که خداوند از همه پرابلمه های دنیوی شما را نجات میدهد و از همه مشکلات دنیاگی برای شما راه آسانی پیدا میکند، راهی که رزق شما را کشاد و وسیع و عاجل میکند. همین کلمه زیبای استغفر الله است که راه نجات شما و راه فایده شما در دنیا و آخرت است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.